салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври 22-уми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум манзуратон мегардонем. даври 22-уми чемпионати футболии кишвар ҳамакнун дар охир ба истилоҳ сенсатсия ба миён овард. дастаи шодмон ки дар масири мавсим аз ҳунарнамоиаш он қадар тавсиф намекардем, бар қасди ҳамаи назарногириҳои мо сомони данғараву моҳири ёвонро пушти худ гузошту мавқеи сеюмро моли худ кард. фақат гап сари он аст ки шодмон нисбати сомон ва моҳир як-ду бозӣ зиёдтар дорад. ҳоло шумораи имтиёзҳо ҳам фосилаи калон надоранд, аммо далел ин аст ки шодмон ҳоло дар ҷои сеюм аст. ягон кас ягон гап дорад. чизи дигаре рух дод ки наметавонем бигӯем ҳангома буд. дастаи ёқут чанд вақт шуд барои дастаҳои зури чемпионат дарди сар ба миён меорад. аз ин рӯ муқобили исфараи заиф бо ҳисоби калон ғалаба кардан шояд ҳангома набошад, аммо аввалин ғолибияти бо ҳисоби калонро ин даста дар мавсими имсола ба қайд гирифт. бозии ду дастаи навкор саразми шаҳри панҷакен ва сардори шаҳри турсунзода ҳам аз бозиҳои хеле шадиди давр буд. хулоса ҳоло интригаи рақобатҳо барои мавқеъҳои болоӣ аз ҷумла ҷойҳои якуму дуюм миёни ҳулбуг ва парвоз идома дорад ва се дастаи дигар шодмони ҳисор, моҳири ёвон ва сомони данғара барои ҷой гирифтан дар топ 4 ҷадвал мубориза мебаранд. ҳамчунин ба қатори ин се даста метавонем тимҳои сарои камар ва сарразмро ҳам ҳамроҳ намоем, чун фосилаи имтиёзҳои ин дастаҳо низ нисбати се дастаи боло он қадар зиёд нест. имкон доранд ки дар чанд даври боқимонда онҳо низ дар чоргонаи аввал ҳамроҳ шаванд. хулас рақобатҳои даври 22-ум боз чӣ чизҳоеро ба миён овард дар нашри навбатии барнома шаҳр медиҳем. аз бозии серголтарини чемпионати кишвар оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум сар мекунем. дастаи парвоз дар майдони худ тими сарҳадчии ҳамадониро қабул кард. дастаи сарҳадчӣ то даври пеш марҳилаи рӯ ба рушдро мегузаронид ва муқобили дастаҳои лигаи якум рақобатҳои арзанда баргузор мекард. ҳатто дар чандин бозиҳо ғалаба ба даст оварда аз наздикиҳои таҳхонаи ҷадвал ба мавқеъҳои миёна баромад. албатта ки муқобили парвоз бозии мушкил доштанд, вале ҳисоби бозӣ хеле даҳшатнок буд. парвозро гуфтем бо мусовӣ ва нокомиҳои охир шояд бо дастаи сарҳадчӣ ҳам мусовӣ ё ба нокомӣ дучор шавад ки не, парвоз аз ҳад гузаронид. то чӣ ҳад гузаронид дар сюжаи навбатии ҳамкорнамон бубинед. дар даври 22-уми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум, дастаҳои парвози фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд ва тими сарҳадчӣ нояи ҳамадонӣ муқобили ҳам қарор гирифтанд. ҳанӯз дар қисми аввал футболбозони дастаи парвоз ҳуҷумҳои паёпайро ба роҳ монданд ва футболбози дастаи парвоз асадбек ҷурабекзода дар дақиқаи 18-уми дидор аз партофти ҳамдастаҳояш истифода бурда бо услуби зебои тӯбро дохили дарвозаи сарҳадчӣ намуд. баъдан барои ин футболбоз боз як фурсати дигар ба миён оварданд. асадбек аз миёни се нафар дифоъгарони сарҳадчӣ ба дарвозаи ҳарифон наздик шуд, вале зарбаи эро дарвозабон бартараф намуд. фурсати дигар аз зарбаи кунҷӣ ба миён омад ки дарвозабони дастаи сарҳадчӣ ҳарчанд зарбаи бозингарони парвозро баргардонид, аммо асадбек ҷурабекзода зуд онро дохили тӯри дарвоза кард ки ҳисоб 2-0 шуд. дар дақиқаи 41-уми дидор бозингарони дастаи парвоз фурсати навбатиро дар дохили ҷаримагоҳи ҳариф созмон доданд ва сорбон афғонов аз паси ҳамдастааш тӯбро дохили тӯри дарвоза намуд. бозингарони парвоз дигар зуд зарбаҳои мустақим ҷониби дарвозаи сарҳадчӣ раво мекарданд ки баъзан онҳоро сутуни дарвоза наҷот медод. дар дақиқаи 44-ум дар як бозигузори хеле зебо бозингарони парвоз Алинур Ниёзбековро бо дарвозабон 1-1 бароварданд ки мавсуф аз ӯҳдаи иҷрои зарба ба хубӣ баромад ва голи чоруми дастаашро ба ҳадаф расонид. бозингарони парвоз дар қисмати аввал боз имконияти голзанӣ доштанд, аммо довари майдон голи сеюми асадбек ҷурабекзодаро ба инобат нагирифт. дар қисмати дуюми рақобат бозам футболбозони дастаи парвоз рафти рақобатро идора мекарданд ва дар дақиқаи 64-ум як паси хеле зебое ба Муҳсин Рустамзода равон намуданд ки футболбози мазкур голи сеюми худро дар ин рақобат ба ҳадаф расонид.
ҳисоб 6-0 мисле ки бозингарони парвозро қаноатманд намекард. ин буд ки баъди 2 дақиқаи голи панҷум футболбозони дастаи парвоз аз канори чапи майдон тӯбро ба худ гирифтанд ва барои асадбек ҷурабекзода як фурсати хуби голзаниро ба миён оварданд ки мавсуф аз масофаи дур зарба зад ва голи сеюми худро ба ҳадаф расонид. боз ҳам баъди 2 дақиқаи голи шашум бозингарони тими парвоз ба ҳуҷум гузаштанд ва зарбаи аввали онҳоро дарвозабон баргардонид, аммо муҳсин рустамзода баъди баргаштани тӯб боз як голи дигар ба самар расонид ки ҳисоби рақобат 7-0 шуд. ҳамин тавре то охири рақобат бозингарони ҳарду тараф фурсатҳои зиёди голзаниро созмон медоданд, аммо ба задани гол даст намеёфтанд. дар дақиқаи 88 дидор барои лидери дастаи парвоз ҷаҳонгир алиев як фурсати голзаниро ба миён оварданд ва бозингари мазкур голи ҳаштуми рақобатро ба ҳадаф расонид. хулас дастаи парвоз дар бозии даври 22-ум тими сарҳадчиро бо ҳисоби бузурги 8-0 шикаст дод ва дар мавқеи дуюми ҷадвали мусобиқа боқӣ монд. бозии дастаҳои саразми панҷакен ва сардори шаҳри турсунзода аз рақобатҳои дидание буд. ду дастаи хушсалиқаи чемпионат дар майдони марказии шаҳри панҷакен ё худ дар хонаи дастаи сараз баргузор шуд. дастаи сараз феълан дар миёнаҳои ҷадвал қарор дорад ва тими сардор ҳам то ин бозӣ рақиби ҷадвалии тими шаҳри панҷакен ба ҳисоб мерафт. раҳматулло фузайлов марҳилаи нокомиҳои ин дастаро бартараф кард ва як тими рақобатпазирро дар мусобиқаи мазкур пешкаш намудааст. хулас шогирдони маҳмадҷон ҳабибуллоев дар рақобат бо дастаи парвоз мушкилиҳои хуса доштанд ва ин буд ки дар рафти рақобат фурсатҳои хуби голзаниро ба миён оварданд, аммо истифодаи дуруст бурда натавонистанд. хулас натиҷаи бозии онҳо ба чӣ анҷом ёфт? дар сюжаи ҳамкоронамон бубинед. дар даври 22-уми чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи якум дастаи саразм дар варзишгоҳи марказии шаҳри панҷакен дастаи сардори шаҳри турсунзодаро қабул кард. сардор пас аз шикасти наздиктарини рақибаш дар ҷадвал дастаи сарачӣ азм дошт дар меҳмонии саразм имтиёз бигирад то мавқеи худро беҳтар кунад, вале шогирдони раҳматулло фузайлов ҳам дар мизбонӣ танҳо ба хотири ғалаба андари майдони рақобат шуда буданд. аз оғози бозӣ сардор бештар тӯбронӣ мекард ва бештар дар нимаи майдони мизбонон қарор дошт, вале лаҳзаҳои хатарнок назди ҷаримагоҳи онҳо созмон дода наметавонист. саразм бошад бештар аз хати дифоъ амал мекард ва аз контрҳамлаон мехост рақибро ҷазо диҳад. дар ҳақиқат ин усули бозӣ натиҷа медод, зеро дар мобайни қисми аввал баҳризода паҳлавон метавонист ҳисобро кушояд, вале зарбаш аз масофаи наздик ба ҳадаф нарасид. ин ягона имконияти хуби голзанӣ барои саразм набуд. мизбонон дар охирон дақиқаҳои нимаи аввал ташаббусро ба даст гирифта ниҳоят ба мақсад расиданд. исматуллоев шукрулло дар дақиқаи 43-ум бо голи задааш ҳисобро кушод. то баромадан ба танаффус шогирдони муҳаммадҷон ҳабибуллоев тавонистанд дарвозаи саразмро рахна кунанд, вале довар ҳолати нобозиро ба қайд гирифт. дар нимаи дуюми майдондорӣ аз ҳарду ҷониб мухлисон лаҳзаҳои сершумори голзаниро шоҳид гаштанд, вале гоҳе зарба хато буду, гоҳе дарвозабонҳо маҳорати воло нишон медоданд. ниҳоят дар дақиқаи 88-уми вохӯрӣ бори дигар ба исматуллоев шукрулло даст дод то тӯбро ба дарвозаи сардор равон кунад. бо ҳамин ҳисоби бозӣ 2-0 ба фоидаи соҳибони майдон хотима ёфт. маврид ба ёдоварист ки дар нимаи аввали чемпионат ҳам дастаи саразм маҳз бо голи ягонаи исматуллоев шукрулло дар меҳмонии сардор пирӯз гардида буд. пас аз пирӯзӣ саразм ҳамоно дар мавқеи ҳафтум қарор дорад, вале ба дастаи зинаи шашум сарои камар хело наздик шуд. ана сардор бошад дар ҷадвал як зина поён фаромад ва ҳоло мавқеи даҳумро ишғол мекунад. дар даври навбатӣ саразм ба меҳмонии файзканди ноҳияи восе меравад. сардорро бошад дар мизбонӣ бозии мушкил бо парвоз интизор аст. рақобатҳои дигари даври 22-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум ба таври зайл буд. парвоз чӣ гуна ки гуфтем дар майдони худ дастаи сарҳадчиро торумор кард ва бо ҳисоби 8-0 ғалаба ба даст овард. дастаи ёқут бошад дар майдони худ дастаи исфароро қабул кард ва аввалин бор бо ҳисоби калон, яъне 4-1 ғалаба кард. дастаи сараз бошад чӣ гуна ки гуфтем дастаи сардорро мағлуб кард ва дастаи сарои камар бошад дар майдони худ аз дастаи ҳулбук бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрд. дастаҳои моҳир ва душанбе бо сабабҳои ба мову шумо маълум рақобаташон баргузор нашуд ва дастаи шодмон бошад дар майдони худ дастаи файзкандро бо ҳисоби 3-2 шикаст доду ба мавқеи сеюми ҷадвали умумии мусобиқа баромад.
ҷойгиршавии дастаҳо дар ҷадвали умумии чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум ба таври зайл аст. дастаи ҳулбук бо 55 имтиёз мавқеи аввали рӯйхати мазкурро моли худ кардааст. дастаи парвоз бошад бо 2 бозии кам бо 47 имтиёз дар мавқеи дуюм эстад. дастаи шодмон бошад дар даври 22 ҳаминак бо 37 имтиёз мавқеи сеюмро моли худ кард ва дастаи сомон бошад бо 36 имтиёз дар мавқеи чорум қарор гирифтааст. дар таххонаи ҷадвал дастаи исфара 12 хол ва дастаи файзкандам 12 имтиёз ба даст овардааст. даври 23-umi чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум ба мо чунин рақобатҳоро пеш хоҳад овард. дастаи сарҳадчӣ дар майдони худ дастаи моҳиро қабул мекунад ва дастаи исфара бошад дар майдони худ бо дастаи саройкамар мубориза мебарад. дастаи файзкан дар майдони худ муқобили дастаи саразб рақобат мекунад ва дастаи сардор бошад бисёр як бозии мушкил дорад ки инам муқобили дастаи парвоз дар майдони талко арена баргузор мешавад. дастаи ҳулбук ҳам бозии хеле мушкил дорад ки ин муқобили дастаи сомони данғара ва дастаи душанбе бошад дар майдони худ бо дастаи ёқут мубориза мебарад. ин шаҳри рақобатҳои даври 22-umi чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум буд ки онро ман фирдавси хурсанд бароятон шаҳру тавзеҳ додам. то нашри навбатӣ пирӯзу поянда бошед.